салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. Оғоз мекунем. имрӯз фақат эл классикоро тавсиф мекунем. ба назарам агар як суфинали лигаи чемпионҳо ва сӯи дигар эл классико шавад, боварӣ дорам аксарияти мухлисон ин бозиро тамошо мекунанд. имсол рақобатҳои барселона ва реал андаке бисёртар баргузор шуданд ва шумораи ғолибиятҳои барса нисбати реал зиёдтар ҳам аст. аммо дар ниҳояти кор, махсусан дар вақти беҳад муҳим, реал бо ҳисоби бузург ҳарифи азалии худро шикаст дод. ё гуфтанед ки имсол реал дар ла лига шонс надорад. барселона аз дилсӯзӣ бозиро дод ки дастаи шоҳона акалан дар ҷоми шоҳигарии Испания ғолиб шавад. шояд, вале бовар кунед, реал ҳам дар инаш ва ҳам дар лигаи чемпионҳо ғолиб мешавад. инро вақт нишон медиҳад. дар қисми аввал барселона дар майдони Камп Ноу ки моломоли мухлисон буд, бозии беҳтар аз реалро нишон медоданд ва дар контрҳуҷумҳо аз сафедпӯшҳо дида фаъол буданд. фишорорӣ аз ҳад вазнин ва бозии андак дағалтар ки бозингарони реал қариб ки қадам монда наметавонистанд. 11 ҳолати қоидавайронкунии футболбозони барселона дар муқобили дуи шоҳона ки фақат дар қисми аввал ба миён омад. эл классикои ҳақиқӣ. барселона то охири қисми аввал бозиро идора мекард ва дар охирин нафас чун ҳамешагӣ реал рӯҳияи чемпиониаш боло гирифту аз як контрҳуҷум истифода бурд. бензема ва винисиус ин ҳамларо ташкил доданд ва зарбаи жуниор рост ҷониби дарвозаи Тер Штеген рафт ва дар ин гол бензема ҳам саҳми худро гузошт, аммо гол ба номи бразилӣ навишта шуд. баъди танаффус реал дигар мухлисонро зиёд интизор намонд ва дарҳол кору борро ба қавле ҳал намуд. фишорории муваффақона, гузариши оли ҷаноби Модричу паси голии хеле боҳашамат ба бензема ва ҳисоб 2-0. дере нагузашта Кесие болои сухта намакҳо пошид, Винисиусро аз пой афтонид ва бензема боз пеналти зад. голи охирин низ ба паси хеле ҷолиби Винисиус жуниор ба вуҷуд омад ки аз миёни ҳимоятгарони барселона ба бензема равон карда шуд. хулас хетрики бензема ва як голи ба номи Винисиус навишта шудаву қоши болои Дон Карло дастаи шоҳонаро ба финали мусобиқа баровард. хави дар охир фаҳмид ки сармураббӣ яъне чӣ. инҷо мухлисони барселона доранд чизеро ки реалро пирӯзи поку пеҳил нашуморанд. чаро довар пеналтии ҳапа ҳалолро надод? ана саволи рӯз ва ҷавоби хеле арзанда ба мухлисони реал ки таи чанд шабу рӯзи дигар мухлисони дастаи каталониро зери тозиёнаи масхараву мазоҳ қарор медиҳанд. дар аввалҳои бозӣ замони ҳамлаи бозингарони барселона гави дохили ҷаримагоҳи реал зарба зад ки Давид Алаба хост садди роҳи он бошад. ӯ худро ба замин партофт ва зарбаи гавиро дасти рости Алаба баргардонд. футболбозони барселона иддао карданд ва барои ин эътироз ҳам ҳақ доштанд. агар довар пеналти медод, пас ҳисоби умумии бозӣ бо яки дарёд 2-0 мешуд ва шояд ки барселона бозии дигарро ба мо нишон медод. аммо довар ин фурсатро пеналти нашуморид ва гуфт ки дасти Алаба дар замони афтидани ӯ нақши олоти такякуниро мебозад ва ин ҳолати муқаррарӣ аст. аз ин рӯ пеналти нест, яъне агар дар ҳолати худро ба замин партофтан дасти худро нагузорӣ, ба осеби ҷиддӣ дучор мешавӣ. аз ин рӯ на хави ва на футболбозони барселона ба ин ҳолат эътироз надоранд, аммо мухлисони даста чун ҳамешагӣ доранд. охир як бор даст рӯи сина гузошта иқрор шавед ки реал бо тамоми қоидаҳои футболӣ имшаб ғалаба кард. чӣ хеле ки барселона 3 маротиба ин корро карда буд. шумо муносибати Винисиус жуниор ва Гавиро аҳамият додед? онҳо аз аввали бозӣ ба қавле бо ҳам рост нагирифтанд ва то охири бозӣ фақат ҷангу ҷанҷол карданд. онҳо чӣ ғаразе доштанд ки ҳатто чандин маротиба баҳона кофта ҷанг меҷустанд? аз рӯи адолат бигирем, аввал худи Гави нисбати Винисиус дағалрафторӣ кард, жуниорро ба замин афтонид ва тӯбро бо худ гирифта рафт ки ин кор ба футболбози бразилӣ писанд наёмад. ӯ низ аз паси Гави давид ва тӯбро аз дасти ӯ маҷбуран гирифтанӣ шуд ки ин масъала ахиран ба ҷанг печид. хуан Мартинес Муниера дарҳол бозиро манъ кард ва барои рафтори ғайриварзишӣ ба ҳар дуи бозингарон корди зар нишон дод. дигар ҳамин хел то охир ҳар ҷое ки рӯбарӯ мешуданд бо худ ба қавле як кашталгирӣ мекарданд. ҳатто вақте ки қисми аввал тамом мешуду футболбозон ҷониби утоқи либоси васкунӣ мерафтанд, дар роҳ бо якдигар боз рӯбарӯ шуданд ва боз ҷангу кашталгирӣ. ҳатто мегӯянд дар долони майдон наздикии утоқи либоси васкунӣ қариб буд занозании навбатиро дар иҷрои онҳо шоҳид мешуданд. ба гумонам як тоаш худро Месси ва дигараш Роналдо ҳис кардааст.
дар ин бозӣ ҳамчунин мухлисон шоҳиди эпизодҳои аҷибе шуданд. Масалан, дар пасманзари овозаҳои баргашти Месси ба Барселона, мухлисон дар Камп Ноу дар дақиқаи даҳуми бозӣ якҷоя исми Мессиро садо мезаданд. бале, дастаи Барселона ба легендаи худ шартномаи ҳамкорӣ пешниҳод кардааст ва ҳатто худи Хави чандин маротиба бо ӯ зангҳои телефонӣ анҷом додааст. Аммо то ҳол чизе дақиқ нест, яъне расман дақиқ нест. эҳтимолияти баргашти ӯ ба ин даста зери суол меравад, чун дастаи Ал-Ҳилоли Арабӣ бо 400 миллион маоши солона аллакай пешниҳоди ҳамкорӣ кардааст. акнун бармегардем ба қаҳрамони асосии ин бозӣ Карим Бензема. дар як ҳафта 2 хетрик анҷом дод. то ин 3 голи таърихӣ пеш аз ӯ фақат Ференс Пушкаш дар соли 1963 дар майдони Камп Ноу ба дарвозаи Барселона 3 гол зада буд. дигар на Роналдову, на Зидану, на ягон каси дигар ин корро такрор накардааст. ӯ дишаб хетрик анҷом дод ва ҳатто покер ҳам бигӯям мешавад, вале голи аввалро ба номи Винисиус навиштанд ва паси головарро ба номи Карим Бензема. дар 6 эл классикои охир Бензема 4 голу 2 паси головар дорад. ӯ баъди 28 сол аввалин футболбози Реал мешавад ки ба дарвозаи Барселона хетрик анҷом медиҳад. охирон маротиба Иван Самурано дар соли 1995 ба дарвозаи Барса 3 гол зада буд. дар майдони Камп Ноу бошад бо пираҳани Реал фақат Ференс Пушкаш дар соли 1963 3 гол зада буд ва ана бо гузораи 60 сол ин чиз ба Карим Бензема насиб гардид. хулас муроҷиати калон ба ҳарифонаш. дар ҳамин миёнаҳои баҳор Карим Бензема як беморӣ дорад, авҷ мегирад. барои ҳамин бисёр асабӣ накунед ки вазъият безеб мешавад. таваҷҷӯҳ! бозии бурднок аз ҷониби сарпарасти барномаи мо ширкати Формула 55 дар арафаи рақобатҳои наздики UFC ки Перейра бо Адесаня барои камарбанди чемпионӣ мубориза мебарад, хостем барои нафароне ки пешгӯии дурусти ин бархурдро мекунанд тӯҳфа аз қабили 3 дастпӯши UFC ва кӯлоҳ бидем. шумо пешгӯӣ кунед ки кадомаш дар кадом раунд бо кадом усул ғолиб мешавад. рафтем. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.